Opel Caravan соли баромадаш 97 сол. Сӯзишвориш газ бензин. Мотор 1.6. Коробка механик. Простой. Пробегаш. ҳуҷҷатҳо чанд хеган ака? ҳуҷҷатҳо чанд хеган? Як сола ҳуҷҷат доштааст. ина моторш бародаро. Газ. нақша 35000 мега. Бо савдо мешава? 35000 бо савдо мешава. рақамҳои телефон чандан ака? 919 69 43 23. Бародаро касони харидоре занг занед бо муомила мешавад.